Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки хуб ҳастем. Мо як партияи калони телефонҳои Honor X8 овардем. Чаро мо маҳз ҳамин телефонро интихоб карда овардем? Барое ки ин якчанд плюсҳои худашро дорад. Дар Honor ва Huawei-ҳои пештар як проблема буд ки Play Market надоштанд. Ин телефонҳо бошад бисёр функсияҳои хуб доранд, инчунин Play Market ҳам доранд ва нархашон бошад арзон, вале функсия ва качествоашон бошад бениҳоят хуб аст. баробар аст ба телефонҳои хело қимат. Хоб биёед ман кӯтоҳ дар бораи ин телефонҳо барои шумо маълумот медиҳам. Хеле ин телефонҳоро мебинед, бениҳоят базеб аст. Дар қафояш 4 камера дорад. Отпечатки палесро бинед, хеле скоросташ тез. Дар ин ҷо боз як чиз дигар ҳаст ки дар дигар телефонҳо масалан мешавад ки 2-3 отпечатки палес добавит кунем. Лекин дар ин телефон бошад ҳамагӣ якто добавит кардам. Вақте ки хостам ки дуюмбора отпечатки палесро добавит кунам барои тест кушодан, аллакай навист ки ин отпечатки палес уже зарегистрирован, умумни настройка дорад. Хуб, телефонро чӣ хеле мебинед? Рамкааш хело борик аст. Мебинед, ҳамин чизаш ба ман бениҳоят маъқул шуд ки пурра телефон экран ҳаст. Дар даст низ удобна меистад. Чӣ хеле мебинед? Дар даст бениҳоят удобна. Хуб, дар экран дар ин ҷо камера дорад, яъне камераи фронталӣ. Боз мешавад ки ҳаминро агар барои касоне ки ин чиз маъқул нест, як режими дигар дорад ки метавонед ки инро убрат кунед. Камера яъне дар ин ҷо пинҳон мешавад. Лекин ба ман ҳамин функсияи якумаш маъқул шуд ки экран пурра аст. Хуб, телефон камераашро мебинем. Камерааш 64 мегапиксел хело хуб сёмка мекунад. Инчунин дар ин ҷо боз настройкаи двойной дорад, двойной вид. Челе мебинед, яъне одновременно ҳам қафоро сёмка мекунад ва ҳам пешро. Ёкунед, ҳамаро сёмка карда истодааст ва ҳам қафоро, ки ин бениҳоят функсияи хуб аст, махсусан барои история кардан. Чӣ хеле мебинед? Хуб, биёед фронтални камераашро мебинем. Фронтални камера 16 мегапиксел. Автофокусашам бениҳоят хуб аст. Чӣ хеле дидед? Камераш бениҳоят хуб аст. Яъне ду ранг дорад, ранги сиёҳ ва ин серебристӣ. Памяти ин телефон чӣ хеле мебинед? 128 гигабайт оперативни бошад, 6 гигабайт. Хуб, боз як бор дигар такрор мекунам, телефон Play Market дорад. Яъне хеле мебинед дигар программаро, App Gallery аз дигар ҷо кофта намешинед. Протсессораш Qualcomm Snapdragon 680 ки ин бисёр протсессори шустрии тез аст, бисёр бозиҳоро поддержка мекунад. Программаҳо низ хело хуб кор мекунанд. Боз оперативни памяташ нигоҳ кунед ки 6+2, яъне RAM Turbo, ки ин бисёр бозиҳоро поддержка мекунад. Хеле гуфтам памяташ 128 гигабайт. Нархаш бошад 15500 рубл. Касоне ки хариданд, доставка ба тамоми территорияи Россия ҳаст. Инчунин то Тоҷикистон ҳам равон мекунем. Телефон хело сабук, удобна. Ранги сиёҳашро ҳам биёед як бор кушода нишон диҳам. Ин бошад ранги сиёҳи ин телефон. Инаш серебристӣ. Акнун кадомаш ба шумо маъқул мешавад? Ин аз интихоби шумо вобаста аст. Ина ранги сиёҳ, серебристӣ. Хуб дӯстон азиз, ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи телефони Honor X8. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.